дуруду салом дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, апаву хоҳаро, акаву додаро, ҳарон шахсияте ки ҳамин навори моро пайгирӣ мекунед ва бисёр савол метиҳед ки наворуро бисёртар бикунед ва савол метиҳед ки инаш чӣ хел, инаш чӣ хел, нигоҳ кунед. Навора аз аввал то охира хуб тамошо кунед. Иншааллоҳ ки ҳамаша мефаҳмед. Ҳар як навори мо мепартом. Бисёри шахсиятое ки сабражат мекунанд, айрӯшон кор кардесанд ва бисёриёш ба худшона фаҳмидесанд. Кадоме намефаҳмед, дар комментария бинависед саволтона, иншааллоҳ ҷавобша рӯйтон мекунем. Хоб, навора хуб тамошо кунед аз аввал то охира ва мефаҳмедаш. Иншааллоҳ чизе ки намефаҳмед, дар комментария бинависед. Навора хуб тамошо кунед, иншааллоҳ навораи ҷолиб дар пешай. Аями кухни бо дига намудшани пешниҳодтон мекунам, ушани иншааллоҳ ки қариб овардагием, бо пешниҳодтон мекунам, уш тамошо. Ана дӯстони азиз, яке ай нарои мо инҷода кухни гарнитур мекунем. Дӯстони азиз, навора то охира тамошо кунед, шутоби бифаҳмем ки мо ҳамин навормона барои чӣ кардесему, чӣ хосият дора ҳамин навори мо. Бародарон ва садқа, ина ки кафели фартукаш задагиай, инҷода 83 размер мондагиай, 83 ира намедонам коми карда, 83 мондагиай, хай болош яки чандай, байн 60 мондагиай фартук. Ана коз ма амира мебелша тайёр мекунем. Инҷода ина насоси вакни нихи сантехникиёш кагиай, мо фақат мебела мекунем дар ин навор, танҳо мебел. Шумо давоми наворро тамошо кунед, шутобе ки бифаҳмед ҳамин мебела мо чӣ хеле мекунем. Ина девол абои дорад тораш, таҳаш ҳамин шпакидовкаи тамом. Инҷа схема кардем. Ана мехе бояд биёяд. Кафелош хайли тари кафелай. Барои ина кухни яке вариантош бо шумо метонед ки ана хе кафел қати фартуки кухнитона бикунед. Ина ана ка ҳозир ман мерам сар мекунам кору бурума, ҳама маҳсулота харидагием кухни гарнитур мекунам. Давом навора тамошо кунем ки бифаҳмед чӣ хел мондагием. Хоб, ана кухни ки дар ҷош карда мешавад, ина пуштишта фанер задагӣ нестем. Этаби болош, этаби поянаш. Инҷа ҷои увалник мешавад, сател пател як дарбича мешавад барои мусулмонӣ, ниш ҷои кашак, инҷа 4 дарбичаига, ниш полкадор, иш бе полка. Ана инҷода сета дар мешавад, иштани оли чӣ меҳа полка мешавад. Инҷа ҷои витишкаи электрониш мешавад, нотамома, инҷашани дута 4 дарбича мешавад, хай инҷа шаткирити места. Хоб, ана кухни дар ҷош бисозем, хеле мешавад. Столешница сиёш, вале ҷои увалникша набинем. Давоми наворро тамошо кунед. Нози ҳамаша бо нишонтон метиҳем ки инҷа кухниро чӣ хел кистем. Инҷода турбао рафтагиай, ба ҳамон хотир фанераш назадем ки яке мабодо патом ях кард, кафит ҳам мебинаш, ҳам созиш карда метавонад. Торани зарна негуфт, назадемаш, диагоналаш тоғри кардагиам ва ростай. ана кухние ки дидем ки чӣ хел буд. Амиҷа мо кухни сохтем. Ин аст ними поёнаш, ними болош. инҷаша открити мондагием барои гулмонӣ бо хоҳиши хонадор. ана мехеле ки дидестем чӣ хеле омодагӣ вибри худи хонадоре. Хай мо ҳам якчанд чӣ қуш кардагием, не ки мақсад ки хонадор хушрӯ принимат кардагиай. Болоша нишон метавонем. Ана инҷа паҳмиш сиай, не даро 45-ан. даруношон ина фанер. Хонадор гуфт ки абояй пустиш бе фанер шавад. Хонадор ки хост, мо ҳам хел кардем. Аввал наворо аҳамият дода бошед. Ана инҷа ҷои витишкае ки сини ҳамин болои пилтада меяд, ҷакол ҷои пилтара набурдем, ба хотире ки кай ки кард баъд мебарем. Ана ки электрониш меояд, инҷа ҷоиша шикоф кардагием, ҷои гофрашаю мерава ҳаво уҷа. Ана ёш ихела, ина ки яктагаи дарунаш. Ана ҳар диҳи бо
ҳарди якташ хел полкадор, якташ беполка. Чизе ки худи хонадор бихоҳ ҳамонро мекунем, метинша мақсад. Ини этаби болош насталеш нисаш ғавси митоне киша ина бинен полни об полда ҳеч намекунад. Инаи тазики ҷои пасудашӯиш 40x60 размераш. Инаи об поша тоғри кардан нестем, ба хотире ки оли обш неҷа насос пасос задагиай, шлангош ҳамаш нимкола овани нестай. Баъд ини як тараф ҷои сатилимо сурмони ябура. Ана ё кашако ҳамин калони хушрӯ чизе мехоҳӣ ҷобаҷо мекунӣ. Мақсад ягон мушкилӣ нест. Ана инаш инехи калон хостак калон ду полка мақсад яъне вибри хонадор хати. Ана иш беполка ҳарон хеле ки хостин ҳамхел карда метиҳем. Ина часпакҳо силиндрдора, ин хеле телаш мекунӣ, сарш метӣ, худаш хича мекаша, маҳкам мекунад. Поёш таш ҳуй барои тоза пӯза кардан. Не этаби поёнаш буд, не этаби болош. Хулоса ки нами кухни навбатӣ инами хеле тайёр шудина. Тамом шудагиа, тайёр метавонем ки истифодаш барем.